давоми як ҳафта дар майдони сеюми варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе марҳилаи ниҳоии чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни наврасони то 13 сола баргузор гардид. Дар чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни бозингарони то 13 сола дастаи солори мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ маҳорати боло нишон дод ва унвони қаҳрамониро ба даст овард. барои қадршиносии футболбозони наврас лигаи футболи кӯдакону навразони федератсияи футболи тоҷикистон дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупориро баргузор намуд. аз ҷониби дастаандаркорон як қатор аз бозингарон бо ҷоизаҳои инфиродӣ қадрдонӣ шуданд. аз он ҷумла аз ҳайати дастаи сухт мансур ҳотамов, аз дастаи сити билол кириев, аз тими солори мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ва аз тими мактаби варзишии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ умедҷон муборов дар ҳайати дастаҳои хеш беҳтарин бозингар гардиданд. беҳтарин нишонзани чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни бозингарони то 13 сола қаҳоров муҳаммад аз дастаи солор бо 9 гол дониста шуд. назиров шаҳром аз дастаи ҷалолиддини балхӣ унвони беҳтарин бозингари мусобиқаро соҳиб шуд. ба ситоди мураббиён ва ҳайати бозингарони дастаи суғд як медалҳои биринҷии мусобиқа тақдим гардид. футболбозони мактаби варзишии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо нишонҳои нуқра қадрдонӣ шуданд. ман зиёи фидбек бозингари дастаи ҷалолиддини балхӣ дар даври дигар тамрин мекунам ки бозиҳои худро хуб намоям ва дар бозиҳо иштирок карда сазовори ҷои аввал гардам. аз сабаби бачаҳо хуб бозӣ накардан мо зинаи дуюмро ишғол кардем. ба дастаи солори мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ нишонҳои тилло ва ҷоми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни бозингарони то 13 сола тақдим гардид. ман қаҳоров муҳаммад бозингари дастаи солори нишонзани беҳтарини ин мусобиқа шудам. бозии финалӣ ба мо хеле душвор буд, вале мо ғалабаро ба даст овардем.